ассалому алайкум дӯстон азиз, подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи Авто ТВ. имрӯз 20 сентябри соли 2024 рости гап навор кардам баҳри шумо. навори имрӯзаон беҳад навори хуб мегзара. пайгирӣ кинен, навора тамошо кинен, илоҷ боша агар падилиса кинен навора. хонаҳо гирифтагием аз шаҳри Душанбе, шаҳри Ҳисор, шаҳри Бохтар, Варзоб, ноҳияи Восе, аз шаҳри Кӯлобам ҳаста бардоро, аз ҳар нуқтаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон хонаҳо гирифтагием. замин ҳам ҳаста бардора азиз. агар ки шумо ҳам дошта бошен мисли ҳамин инсоно хона, мошин ёки замин барои дар реклама гузоштан дар навори баъдӣ, ҳамин рақамҳои мо ҳай. метавонед ки ба мо муроҷиат кинен. дар навори оянда мегирам хона, мошин ва замин шумо рекламагузорӣ мекунем бародар азиз. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ки област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кинен аз номи канали Савдо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти борравон кардан дорен, акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марҳамат занг зада бортонро равон кунед. ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, инак ба эълони якми имрӯзамон мегзарем дӯстон. эълони якмон хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, Уртабуз, Шарора меган. 3 сотиқ замин бардор азиз. хона састиянаш ҳамин хел. 4 калидор дорад, детабания, ошхонаам ҳаст бо нархи 250 000 сомонӣ. боз муомила карда мешавад. наворшам ҳастай дӯстон. метавонед ки шумо наворшам тамошо кунед. рақамҳои якамон 012 11 65 65 ҳам ватсап дорад, ҳам дастӣ. муроҷиат кинед бардоро. ба эълони дуюмон мегзарем акинак. эълони дуюмон чие? хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, назди автовокзал дай, мақсад қарибай. мактабам ҳастай, масҷидам ҳастай, беморхона, аптека ҳамаш наздикай. хулас ба вокзал қариб. декомнатагай 4 сотиқай. акамон 280 000 сомониш мега. боз аз номи канали ман муомила карда мешавад. бовар накунед агар ҳамин рақамҳои ҳамои занг бизанед, бигӯед ки аз Авто ТВ гирифтам номеротона. бош монда насиб боша арзон мекунам. ета навораш ҳастай, метавонед ки шумо тамошо кунед. рақамашон охираш 8083. ина бародаро хонаи фурӯшӣ дорам дар Қурған. 2 хона, 1 кухни, 1 баня дора. оҷашта туалет дора. ҳамаи чизаш ҳаста. ина коридораш 4 сотиқ замин. ина бародарам
در پیش وокزال ای. وокزال یک 200 متر پیش خونه. زردالو هم مایچه دارم میبایی. سگ هم دارم. سلام علیکم برادران. در شهر بختار یک خونه فروشی دارم. کسی که میخره نامرو من میپرسم. این هم خونه برکه 400 سوتیق زمین. اما میوه پیوست دور زندگی کدام میشوه. این هم خونه هم از کتیج میشده دیگه. پشتین همه وокزال ای. وокزالی کلام این لبون جو میرواده او همون زدن سر خریدی سابشون اگر باری همونده وокزال ای. بس دیگر نامرو من میمونم زنگ بزنین مصلحت میکنیم برای پولش. برک دوره کفری دوره هم اچهش بس دیگر بسته. توالت برای زندگی کردن 100% زندگی کردن میشوه. اینه گرد گوشتش همه هم مش خونه اینه جور هم چسبه دیدگیان که هم خونه کردیسته. با اعلانی سیم من میگذارم اکینک دوستان عزیز خانه فروشی در ورزو بای یک اتاجه دکومناتاگا اکمان 4 سوتیخای нархша вообще копейк мегада ака 160,000 сомонӣ рақамош 900 57 75 хона дар баландида де комнатага 4 сотиқ 160,000 сомонӣ мега бо аз номи канали мо арзон мешава бардоро масъалаи об светиш проблема нестай хулас хона 100% нест кришаш маҳкам кард нестай тахтош заягия اینا تماشا کنیم بردارو اگر که همین خونش مدان صندلی مخصوص شده باشه اگر زنگ بزنین معامله کنین خانه با سمن بلاک برداشتگی درنش سنگ ریختگی استشکا کاگنیسه درنشه اینا میخوای حالت نمیخوای سستانی معقول تماشا زنگش بزنین الانی چهارمان نمیگذارم که اینک دوستان الانی چهارمان خانه فروشی در ناحیه واسه سه کامناتگی 4 سوتیقای کوچه عمر خیام میگه بردارو عزیز من нархаш 239,000 сомонӣ боз муомилаш аз номи канали ман рақамон 97 56 06 00 ҳам ватсап ҳам дастӣ хона дар ноҳияи восе кӯчаи умари хаём хона сеҳуҷрага ошхона ва ҳамом иборат аст ҳамин наздикиш дамага 4 сотиқ хонаро ба ҳавлиш ғишти пухта ва бо нақшаи аз аввал пешниҳодкардаи вазорати заминсозӣ сохтагӣ мега дар аксҳо бинен ки خانه در حقیقت به طلباتش جوابگو است بردارو در خانه باشد آب سویت هست مسئله آب سویت پرابلم نیست از مرکز تا خانه را میگه 7 مینوته را های اگر ماشین قطعی باشی 15-20 دقیقه ده از مرکز نوعی واسه به خانه را میتونی که بریم بردارو پای پیاده 0 پیاده میگه نرخش هم نرخای هوایی موندگی نیست میگه бо ғишти пухтай талаботашда ҷавобгӯ даруни хонада санг рехтагӣ стяжка кайги нестаишам муомила мекунем мега фавран занг бизанен агар ки харидор аниқ бошен ба эълони панҷумон мегзарем инак эълони панҷумон че хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе бародари азиз шумо дар ватсапам пешкаш карден дар комментариҳоам нависонден ина баъри шумо мондем ҳам хеле хонора декомнатагай цекални этаж ами зиндагӣ карда бошава ба сайёхӣ цекални этаж 44 метри квадратӣ бардоро хона дарунш кушодай барои зиндагӣ кардан шароити замонавӣ ҳастай просто ки номаш цекални ҳолати хона созаи сасанш бад нест рақамаш 205 55 19 60 терм экспериенс ҳамаш заягия мақсад барои зиндагӣ кардан чоткай масъалаи оби сӯяшахтон бибинен проблема неста ина хона рӯшанак хушро абои гирифтагӣ документаш садай шашм эълон монда мегзарам ака эълони шашмон заминай 14 сотиқ замин бардоро ака хушру мехонам гӯш кунен 14 сотиқ замин нархи 1 сотиқаш 38,000 сомонӣ рақамаш 97 34 64 43 این زمین برای خانکنی با فکر نکنه که زمین برای کشت کار کردن
рақамҳои рустишам ҳастай +7 996 654 77 17 ватсапаш аст. марҳамат занг бизанен, масъалаи оби суветш ман проблема нест мега. ҳафтум эълон монда мегзарам. инак эълони ҳафтумон боз хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. комментариёра зиёд кинен бардоро, ҳамаи меҳнатҳои мо баҳри шумои фаромӯш накунед дастгири рашмоанӣ. як комнатагай ишанит секанеташ. хонаро ҳолаташ бад нестай, ба нарх навои худаш рости гап ҷавобгӯ ҳастай. ози хонаи бе ремонта мегирӣ, рости гап 250,000 270,000 сомон мега. ремонт каагай 30 метри квадратӣ колхоз Россияда. нархш 170,000 сомонӣ. рақамош 937 қайти сар мешава, охирш 83 84. ҳам ватсап ҳам дастӣ муроҷиат кинед. ба эълони ҳаштумон мегзарем. инак шербачаҳо дӯстдорони канали Авто ТВ. инак хона баҳри шумо аз гипразем мондем. як комнатагай дар дим этаж накин. этаж ҳам мақсад ҳафтум ҳаштум баъзе этажо 12 та ҳастанд. хеле этажо неста ки шалпарша. дар дим этаж 27 метри квадратӣ назди бузори гипразем. нархш акамон 250,000 сомон мега. нархи ҳавоӣ мондагӣ нестайда. масъалаи оби суветш ман проблема надора. кухни, баня, ҳоҷатхона. дар поён мактабам ҳастай. хулас даруни шаҳрда бардоро. нархш 250,000. рақамаш 918 79 89 07. ҳам ватсап ҳам дастӣ муроҷиат кинед аз номи канали ман. бо насибу шашмуда арзон мекунам ета. ба эълони наҳумон мегзарем. эълони наҳумон чие? хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе боз бардоро. як комнатагай 59 метри квадратӣ 110 микрорайон. нархш 300,000 сомон мега. ака и дарунашта рости гап бильярд дора, як зиқ меша, як чӣ мекунӣ, як дӯсту рафиқота миёрӣ, мақсад бозиам мекунӣ. рақамош 918 68 53 53 ҳам ватсап ҳам дастӣ. срочно фурӯхта мешавад мега. ҷои шидаш ҳамия бардоро. муомила надора дига. мега ки худам рости гап беремонт ҳами точкара мега даже ҳами нархи худашта гирифтагиам. ай котлован гирифтагим мега ҳами нархишта. ина бибинен бо хонашта бильярдам доштааст. хона кушод боша агар метавонӣ ки бо як хонаи дигар кунӣ. ба эълони даҳумон мегзарем. хонаҳоро зиёд кардем барои шумо ки шумо ба ҳазор бишнед тамошо кунед. бародарои ғариб роҳат кинед. хонаи фурӯшӣ дар Гулистон Қайроқум, агар шунавида бошед намира. як комнатагай дар сеюм этаж. як комната сеюм этаж 42 метри квадратӣ 42 метрам калона бардоро. даромадгоҳи Қайроқум, дар назди даромадгоҳи Қайроқум. нархш 265,000 сомонӣ. муомилаш аз номи канали мо. ванаш тоза хушру мақсад мефурад ки бидро ядуш кунӣ. рақамон 129 11 11 23. ҳам ватсап ҳам дастӣ муроҷиат кинед бародаро. хона кушода хушру шарту шароитиш биқаги гуфтам одам замонавӣ. мошинаи ҷомашӯям дора. агар ки муомилаи хуб бикунӣ бародар, мумкин ки ба чизи чорашам битад. масъалаи оби сует умуман проблема нестай. мактаб, масҷид, мағоза наздикай. хулас камудӣ нест. ба эълони 11-умон мегзарем. инак эълони 11-умон хонаи фурӯшӣ боз дар ноҳияи Восе. се комнатагай дар якум этаж. иам сексия хулас бародаро 20 метри квадратия. яки дар якум этажай. ҳолати хона ҳамин хеле состояниш ҳамин бародаро. кушода хушу тоза. рақамон 188 02 17 01. ҳам ватсап ҳам дастӣ муроҷиат кинед бародари азиз монда. аз берун ҳамин хелай. хона як этажа неста, ду этажай. сексия 150,000 сомонӣ. агар ки маъқултон боша, жилен дошта бошен, восида масъалаи оби суетш проблема нест. айни ҳол бибинед жилентона зангш бизанем. баъд эълони 12-ум монда мегзарем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб. аз ҳар нуқтаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон мондам ки подписчикои ма на танҳо аз як ҷо ҳастанд. яктатон аз шаҳри Кӯлоб, Хуҷанд, Душанбе, Варзо, Вахш аз ҳар тарафен, аз ҳар нуқтаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон монем бародаро.
дар шаҳри Кӯлобхона якум натага дар 6 метраш 35 метр квадратӣ. Шамсиддин Шоҳин дар ҳамин микрорайон шунавида бошад. Агар рақамош 558 72 22 27 бо нархи 210,000 сомонӣ. Хонара мега харидори конкретӣ боша мега, бо тамоми чизу чораш хати метумш мега бигираш, мақсад калтори хонара аз дасташ бигирен. Бисёр одами хоксор, нархи хона ҳавоӣ нест. ба талаботи худаш ҷавобгӯ. Шамсиддин Шоҳин, бардори ғариб, бардори кӯлобӣ ҳамашон медонанд. фаромӯш накунед бардори як донаи лайка. Агар дар канали ман нав омагӣ бошен, фаромӯш накунед подписатсияram. дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, ман шуморо маҷбур намекунам. агар ки шумо бихоҳед хонатона дар савдо гузоштан, мисол сомон титишида монди, реклама кардӣ, савдо нашид, марҳамат ба ман муроҷиат кунед. 970 31 37 37 ҳам WhatsApp, ҳам Telegram дорам. дар навори баъдӣ насиб боша мегирам, хона, мошин, замин шуморо рекламагузорӣ мекунам. боқӣ дар паноҳи худо бошен. то наворҳои оянда паноҳтон ба худо.